Мақсад иҷа шабо бурги, фаҳмидӣ? Чизе ки ғамзадагӣ дар назар доштан, мо хеле чизо намехондем. Ошиқи правильный. Ошиқи правильный. Не, ман да медонам, ки ғамзадагӣ. Саволи просмотр дора. Аки шираки. Например, шайхи тоҷик, ҳама одам омад пештака ё ки не? Ман як моҳ дар ҳамин Тоҷикистон будам, як моҳ ҳама одам аждад кардам, ки мисол ҳамо биёя. Дора, дора. Биё, райде, хушон. Барои ки хатогие, ки ҳамун Рустам Ашуров кард, ин хатогӣ буд. Ба ҷои вай любой кас буда метавонист. Акаи Рустам, туда муроҷиат мекунем, ки барномаи оянда, агар имконият боша, биёй, мо бениҳоят хурсанд мешем. Ана ку бес, ана ана му ку не, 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 як минут. Ту ай ма ягон билет нахаридагӣ. Ҷоша намонед мо. Савол дар ту фавик намеша, ки визифи нави кемисера қабул кунӣ. Пожалуйста, мара чизе. Не, ки мо договори ту кадагира кад ку. Накада. Чӣ хе накаду? Буро, ман батла кад, тамом, поли хон. Бес. Please jump.